ассалому алайкум ҳамватони азиз, зинда саломат хонабосар бошед. Дар бораи ранҷонидани гурба будам. Гурбаро ранҷонидан бисёр инсон ғазаби худованда меоварад аст. Қиссаи ҳақиқӣ дар Тоҷикистон якта зан ҳамихи гурбаро ба шата мезанад, ами дари хона то хӯрда меравад, дар пеши дар ки як хасараш айдар медарад, мегӯяд ки бачаам кори хуб накардӣ. Гурба мехезад, дар хона як нигоҳ мекунад, меравад, баъд дигар барнамегардад гурба. ҳамун зан якта кӯдак дошт, дигар фарзанддор тамоман нашуд. Ҳозир ба як беморӣ гирифта шудааст. ҳамун зана ба ман пурсида ба ман рафтагинда ба як беморӣ гирифта шудааст, ки ба беморӣ доктор гуфтанд ки тавоба надорад, тавоба нашаванда. Як духтар қатӣ мондам хеле. Ин қиссае ки дар Тоҷикистон шуда буд. Ана бу дар Қавқаз як касе ки нақл кард, ки ҳамихай пишака гурбаро як духтарча ғам метия пеш мекунад. Хонашо гурба ҳамихай кӯча меяд, пеш мекунад. Духтарака ҳамихай шавҳар кард, аз шавҳараш зада аз хона пеш карданд. ҳамон модар ба ман нақл кард. духтаракам ба як беморӣ гирифтор шуда, ки ҳамихай доим дар тавобат аст. Яъне ки қиссаи гурба ҳамин аст, ки гурбаро ранҷонидан ғазаби худованд меомадад аст. Ман гурбаро дӯст медоштам. Ман як ҳамкурс гуфтам: "Як гурбача биёр." Гурбачаро талошагиш гирифт овард. Ман гурбачаро нигоҳ кардам, калон кардам. Ба як беморӣ омад, гурбачаи ман пеши ветеринар мутовобат кардем, гурбача ба дунё гузашт. Яъне ки дӯст медоштам ман гурбаро. Ман ҳамати модарам фаҳмида будам, ки касе гурбаро агар меранҷонад, пишак мегӯем мо тоҷико, касе гурбаро меранҷонад, бояд дуо мекардааст. Дуои гурба безая будааст. Ман дидем қиссаро чӣ қиссаи аҷибшдаге. Ман гурбаро ки дӯст медоштам, худованд маро бинед ба ин гурба дӯст доштан. Ҳайвоно пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям гуфтаги ба ҳайвонҳо меҳрубонӣ кунед. Ба ҳайвонҳо ҳеҷ гоҳ чӣ мегӯянд сахтӣ наёрен, ҳайвонҳоро ба даст назанед. Баръакс сари ҳайвонот сила кардан дар кораи саг аст, гурба аст, чӣ ки аст, бояд ки мо меҳрубонӣ кунем. Чунки агар ҳайвонро ранҷонем, мисли инсон, ҳайвон шояд ки бибахшад, ки худованд намебахшад. Ба монанде ки инсонро меранҷонанд ку, мисли маро меранҷонанд, ман ҳамаро мебахшам ба хотири худованд, яке ӯ бандараи худованд намебахшад. ҳайвонам ҳамин гуна аст. Як ҳамкурси манам гуфтам, ки чӣ шуд, чанд вай кард, маро коф ёфт. Баъд маро вай кард, ки ту маро набахшӣ, худованд маро мебахшад. Ба компенсатсия пул маро рой кард, ки маро тӯҳфа бихар, ки дили ман нарм шавад, хурсанд шавам, ки ту маро то ки бахшидагӣ, ту маро набахшӣ, маро худо намебахшад. Ман аз ту бахшиш напурсидам, худо маро намебахшад. Ӯ бахшиш пурсид. Гуфт қариб 30 сол буд, ки меомад дилам мегуфтам, ки Фирӯзаро биём бахшиш пурсам. чӣ корӣ кардагӣ буд? Тӯҳмат кардаги буданд вохи ҳамкурсум, ҳамшаҳрим рафта дурӯғ гуфта, ки Фирӯза туро духтари ганда мегӯяд, ҳар гап мегӯяд. Ям гапа гирифта, баъд ҳоҷиёро гуфтам, ку дар ҳаҷ рафта пурсида, ки Фирӯзаро мешиносӣ? Ҳоҷиё гуфтанд, ки дар Тоҷикистон миллион одам бошад, миллиони Фирӯза ном дорад. Мо кадом Фирӯзаро шумо мепурсед, мо намешунам. Баъд ба воситаи шиносо маро коф ёфт, онлайн дарс мехонд як касе, аёҷа рақами маро меёвард. "Фирӯза ҷон, ман туро ёфтам, маро бибахш, гира дора Фирӯза ҷони ман, қандули маро бибахш." Афғонои германиянд. Ман як қасол фикр кардам, ки ту маро ганда кардӣ. Ҳамин гап рост аст? Гуфтам: "Чаро пеши ман омадӣ?" "Ман пеши ту наомадам, ки гапа аниқ кунам. Ин гап дурӯғ будааст." "Ман чӣ хеле гуфтам, ман мехезам туро ганда мекардам." Тӯҳмат. Ин маънои дорад, ки ман туро тӯҳмат кардам, маро бибахш, маро гӯ набахш, худо маро намебахшад. Ман гуфтам: "Ман аз ту ранҷиданӣ набудам, лекин ман туро тӯҳмат кардам, ва гумони бад доштам нисбати ту." Қасол гуфт, дар дилам гирифтам. "Маро бибахш Фирӯза ҷон, маро бибахш, агар маро набахшӣ, худо маро мебахшад." Ҳамин гуноҳ агар ҳамун ҳайвон, мисол ки ҳайвоне ки мо ранҷондем, агар мо ҳайвонро рафта бахшиш напурсидем, ку ҳайвон меҳрубониш накунем, худо ҳам моро дар ғазабш мегирад. Тасаввур мекунед, ки инсоне мисол вай кард, ин қасол мега гаштам, ба дар дилам гирифтам, ки ман туро биём бахшиш пурсам. Ба инчунин гуфт, ки ман қасолгаршам, мисли ту бари инсон дар ҷаҳон наёфтам, мисли ту бари мусалмони ҳақиқиро гуфт. Ҳамин қадар хоҳару қадиро шиносидем дар олами ғарб, Германия, дар ҳама ҷо, лекин мисли ту бари хоҳари дӯсти ҳақиқӣ, мусалмони воқеи ҳақиқӣ наёфтам. Гуфт: "Маро бибахш." Гуфт: "Дӯстимон давом меёбад." Гуфтам: "Боша." Ана ҳамин гуна вақте ки мо ҳайвоне ки меранҷонем, бояд аз ҳайвон бахшиш пурсем. Як мушки бояд наранҷонем. Дидем ки ранҷон, бояд бигӯем, ки "Гурба ҷон, маро бибахш", "Гов маро бибахш." И бале, ҳайвонҳо мефаҳманд. Ҳайвонҳо забони гӯё надоранд, лекин бояд мефаҳманд, ҳиссиёт доранд. Бале. Хоб, лайк мондан, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.